дар осорхонаи миллии тоҷикистон беҳтарин шоҳкориҳои ниёгон ки муаррификунандаи тариху тамаддуни халқи тоҷик мебошанд ҳифз ва нигаҳдорӣ карда шуда ба маърази тамошо гузошта шуданд. аз ҷумла дар толорҳои алоҳида намунаи осори марбут ба ҳунармандӣ дар сатҳи олӣ инъикос гардиданд ки яке аз номунаҳои олии ин ҳунар ҳунари кандакорӣ дар рӯи чӯб мебошад ки ҳамарӯза меҳмонону сайёҳони пойтахти мамлакат аз онҳо дида намуда бо осори пурғановати миллати тоҷик шинос мегарданд. яке аз ҳунарҳои қадимаи ниёгони тоҷикон ин кандакорӣ дар рӯи чӯб ба ҳисоб меравад. яке аз қадимтарин осори чӯбие ки аз ҳудуди имрӯзаи тоҷикистон кашф гардидааст, ин албатта бозёфтҳои ҳудуди шаҳри панҷакенди қадим ба ҳисоб мераванд. дар экспозитсияи осорхонаи миллии тоҷикистон низ албатта ҷузъе аз бозёфтҳои ин шаҳри хеле зебои тоҷикистон дар асрҳои 5 ва 8 пешниҳоди тамошобинон гардонда шуданд. дар натиҷаи корҳои бостоншиносӣ аз ин ёдгорӣ албатта кандакориҳои рӯи чӯбе бозёфт шуданд ки онҳо албатта аз сатҳи баланди рушди кандакорӣ дар рӯи чӯб дар асрҳои 5 ва 8 дар ин шаҳри зебои ниёгони тоҷикон дарак медиҳад. ин ҳунари қадима дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат низ рушд карда имрӯз дар тамоми шаҳру навоҳии мамлакат устоҳои моҳиру чирадаст нозикиҳои ин ҳунарро ба шогирдон меомӯзонанд. дар осорхонаи миллии тоҷикистон толори алоҳидаеро доир ба ҳунари кандакорӣ дар рӯи чӯб дар даврони соҳибистиқлолӣ метавон дид ки дар он намунаҳои олии ин ҳунар ба маърази тамошо гузошта шудааст ки таваҷҷӯҳи сайёҳон ба ин толор бештар арзёбӣ мегардад. сайёҳоне ки ташриф меоранд яъне аз мамлакатҳои хориҷа зиёдтар аз толори кандакорӣ ҳангоме ки дидан менамоянд, онҳо аз чӣ тавр сохта шудани ин ҳунар мехоҳанд бифаҳманд ва қисми зиёди онҳо яъне боз аз он пурсон мешаванд ки метавонем мо ҳамин гуна яъне лавҳаҳои ороиширо кандакориро яъне дастрас кунем. намунаи ҳунари волои тоҷикон кандакорӣ ки аз замонҳои пеш то ин ҷониб маълум аст дар ороиши хонаву иморатҳо ва ҷойҳои дигари фароғатӣ истифода бурда мешавад. кандакорӣ асосан мансуб ба чӯбкорӣ буда барои ороиш ва зебу зина додани сутунҳо, дарвоза, дару тирезаи маҷмӯаҳо ва хонаҳои истиқоматӣ истифода мешавад. абдураҳмони фаррух, азами карим барои барномаи иттилоотии паём.